Ассалому алейкум ва рахматуллоҳ. Ва алейкум ассалом. Хуб ҳастӣ? Саломатият соз? Мешава раҳмат соз. Медонӣ бародар, ман чӣ қадар ба ту занг зада истодам. Чаро телефонатро намебардорӣ? Як бор ба телефонат нигоҳ кун. Як лаҳза исто. Бахшиш бародар. Охир чанд соат шуд ки ман ба ту занг зада истодам. Ақаллан як бор телефонатро мебардоштӣ? Чанд соат шуд охир ман ба ту занг мезанам. Як кори муҳим буд, ман хостам бо ту рафта онро ҳал кунем. Нашинудам охи бародар. охир ту чандин бор аст ки ҳамин хел мекунӣ? Аввалин борат нест ку? Исто ором шав, ман ҳамашро мефаҳмонам. Биё акнун дигар бо ту гап задан ҳайф аст охир. салом алейкум бародар. Хуб ҳастӣ? Саломатият хуб? Туро ба моҳи шарифи Рамазон муборак бод мегӯям. Агар касеро хафа карда бошӣ, аз ӯ узр пурс, то ки рӯзаи гирифтаат қабул шавад дар назди Худованд. ман чӣ кор кардам? ассалому алейкум. Алейкум салом. хуб ҳастӣ бародарам? маро бубахш. ман бо ту хеле бад суҳбат кардам. ман аз гуноҳи худ шарм медорам. илтиҷо мекунам ки маро бубахш. худованд бахшандагонро дӯст медорад, зеро худаш бахшояндаю меҳрубон аст. Ҳеҷ гап не бародарҷон. ҳама хато мекунанд. медонӣ ки ман барои чӣ телефонамро набардоштам? барои он ки бо модарам суҳбат карда истода будам. аз ҳамин сабаб ба телефони ту ҷавоб дода натонистам. маро бубахш дӯстам. акаҷон, биё имшаб ба хонаи мо равем. ифторро дар хонаи мо мекунем. ман хеле хурсанд мешавам. биё равем акаҷон. хоб шудааст додарам. моҳи рамазон чӣ хушк муборак моҳ аст. сар то қадамаш хатми каломуллоҳ аст. ҳар ки ба тоаташ камар бас ин рӯз, фардо ба шарофаташ расулуллоҳ аст. аз субҳи сафо боди сабо металабам, бар аҳли башар хайру сахо металабам. чӣ хуш бошад ки бо имон бимирем, барои дӯсти ҷовидон бимирем. чӣ хуш бошад миёни сангари ҳақ, ба зери сояи қуръон бимирем. то тавони ҳеҷ касро бад нагӯ, ғайри шайтон бар касе лаънат нагӯ. бо таҳорат пошу покӣ пеша кун, аз азоби охират андеша кун. салому алейкум ба кулли мардуми мусулмон. моҳи шарифи Рамазон ба якояки шумо муборак бошад. аллоҳ нигаҳбон дар паноҳи худо. ассалому алейкум ва рахматуллоҳ.